салом дӯстони азиз, имрӯз распродажаи магазини Самбой беҳтарин повербанкро пешкаши шумо мекунад, ки нархаш 500 рубл мебошад. Ампераш 200 не 20,000 миллиамперчас. Марҳамат дӯстони азиз, повербанкҳоро шумо нигаҳ кунед. Ҳамаи распродажа бо нархи арзон Самбой дар хизмати шумо. мағозаи Самбой дар хизмати шумо аст. ҳама ино распродажа, ҳатто барои фарзандотон агар хоҳед туҳфа гиред, марҳамат аз повербанкҳои светильник истифода баред. нархаш 500 рублай, инам дар распродажа дохил мешавад ва ҳам светильник баред истифода мебаред ва ҳам повербанк 10,000 миллиамперчас аст. дӯстони азиз, чӯ ки шумо дӯстем монаин гирёҳ шуд, монаин хомӯш карда шудааст. ино повербанкҳои беҳтарин аст, ки шаб метавонед равшанӣ кунед ва ҳам равшанӣ карда ва ҳам телефони худро дар заряд бизоред. дӯстони азиз, албатта ба шумо нишон медиҳам, анаин повербанк аст, яъне чӣ хел кунам. вақте ки шумо USB кабелро мондед, дар ин ҷо телефони шуморо ба осонӣ заряд метиҳад. телефони шумо аз ин заряд мегирад ва шумо бе ташвиш метавонед сайру гашт кардан гиред ва телефони шуморо ин повербанк заряд додан мегирад. дӯстони азиз, на танҳо ин повербанк аст, балки гуфтем распродажаи мо дар 20,000 миллиамперчас повербанки беҳтарин ҳаст. боз ман пешкаши шумо мекунам, яке аз инҳоро мекушоям ва ба шумо нишон медиҳам. дӯстони азиз, дар ҳақиқат чӣ хеле ки шумо медонед, канали Самбой ТВ Екатеринбург яке аз каналҳои беҳтарини шаҳри Екатеринбург аст, ки дар хизмати худи мардуми тоҷик аст. дӯстони азиз, дар комплекташ якта кабел барои ҳам худаша заряд додан, ҳам барои телефонро ва мана коробкаш дигар холӣ аст. повербанк хеле калон аст ва распродажа. дӯстони азиз, нагуфта намонад, ки дар ин ҷо фонарикам дорад, ҳам ба шумо равшанӣ мекунад ва ҳам телефони шуморо қувват метиҳад. дӯстони азиз, худи повербанка мо метавонем ҳамин хел ба ҳамин зарядем ва метавонем телефони худро ҳам ба ҳамин як кабел зарядем. пас чӣ гуна шумо тамошо кунед. дар ин ҷо ҷои 3 телефон, яъне шумо метавонед як вақта 3 телефонро ба пуррагӣ зарядед. агар як телефон монед, пас 2 телефони дигарро шумо метавонед заряд бизоред. мана дӯстони азиз, повербанка мондем, телефон, боз ҳам телефони бо гугли. дӯстони азиз, телефони мо вирон мешавад ҳозир. чӣ хеле ки шумо дида истодаед, дар ҷо повербанк ҳам равшанӣ мекунаду ҳам заряд мезанад. ман ҳамин повербанкҳо дӯстони азиз 500 рубл ҳастанд. 500 рубл ҳастанд. албатта шумо мода харидорӣ намоед. агар хоҳед ки дигар чизҳое ки дар ин магазин ҳаст шумо бубинед, пас ба описания каналро дар омада тамошо кунед. описани дар канали худи ҳамин Самбой 47ро мегузорем, яъне магазинро шумо дар омада ба пуррагӣ тамошо кунед. ҳар он чизе ки шумо лозим бошад, нарху наваш ва худи ин чизҳое ки дар магазин фурӯхта мешавад дар он ҷо аст. дӯстони азиз, агар ба шумо лозим набошад ин хел повербанкҳо, пас видеоро поделиться кунед, то ки дигарҳо бохабар шаванд ва омада аз ҳамин чизҳо харидорӣ намоянд. то бозидид дӯстони азиз. лайкҳоро фаромӯш накунед, лайк